Ҳамада салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Саудо. Дар ин рӯза навори мо 12 мошини фурӯшӣ ҳастанд. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд, арзонанд. Навора бо диққат то охира тамошо кунед дӯстон, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Саудо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед бародаро, ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехосаашон хабардор шаванд, шумо ҳам бародаро дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. Ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза бародаро. Лайк подписатсияро фаромӯш намекунем. Курс бошад 1000 рубл 132 сомонӣ тоҷикӣ. Рафтем. боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза дӯсто. Якум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан. Объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. Мошин ҳамаш сада гуфта задагӣ пусидагӣ сӯхтагӣ надорад. 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. Д электропакет дорад, фақат капоти пеш гуфта якҷош камтарак сарапина дорад. Тамом. мошин фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтаисад 12000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 90000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Corolla соли барориш 1995 дар кузуфи седан. рангш боша серебристи, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша гуфта қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ. маълумоти пурра нависондагӣ несай бародаро. нархша боша гуфтаисад 28000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 212000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш намекунем дӯстон ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони сеюм Opel Vectra A соли барориш 1993 дар кузуфи седан. рангш боша серебристи, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин 4 баллони нав дора гуфтай хадавоиш 100% фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша боша гуфтаисад 10000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 75000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони чорум. якду бародар аз мо мошини боркаш дархост карда буданд. марҳамат мошини боркаш УАЗ соли барориш 1985 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега. газ бензин, баллонош навай, моторош 100%. нархша боша гуфтаисад бародаро 14000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 105000 рубл. марҳамат занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони панҷум трактор T40 қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтаисад 23500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 177000 рубл. трактор гуфта дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. харидори аниқ боша бо савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби трактор дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби трактор дарёфт кунед. мегзарем ба эълони шашум BMW C Series S соли барориш 1993 дар кузуфи седан. рангш боша сиёҳ, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. маълумот дар бораи мошин. мошин дар ҳолати хубай гуфта пусидагӣ задагӣ надорад. ҳамаш тенҷай алишам мешавад. ба ягон мошини хуб боша гуфта. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтаисад 18000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 136000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Автомошини фурӯшӣ Mercedes Benz Е-класс соли барориш 1996 дар кузуфи седан рангаш бошад серебристӣ объем мотора бошад D сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика срочно мошин фурӯхта мешавад кондитсионер дорад 4 электропакет дорад мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе бародарон нарша бошад гуфтаиста 21 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 158 000 рубл нархи охир шавифта арзон кардан намешавад марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Nissan Serena соли барориш 1998 дар кузуфи минивен рангаш бошад сабз объем мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 8 ҷойи нишаст дорад гуфта ягон камбудӣ надорад фақат мешини ҳай мекунӣ мошин бошад қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархша бошад гуфтаиста 18500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 139 000 рубл марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли барориш 1997 дар кузуфи седан рангаш бошад сафед объем мотор бошад D сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта маълумоти бештар нависондагӣ нестай мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша бошад гуфтаиста 21 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 158 000 рубл марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1994 дар кузуфи седан рангаш бошад сафед объем мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика маълумот дар бораи мошин мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 4 баллони нав дорад акклиматорш навай гуфта кондитсионер дорад сиденёш астраҷӣ задагай тонировка дорад 5 моҳи дига ҳуҷҷатҳои яксолаш 11 моҳи дигаш монда гуфта фавран фурӯхта мешавад мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша бошад гуфтаиста 23 500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 177 000 рубл марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештарра аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Frontera соли барориш 1997 дар кузуфи внедорожник объем мотор бошад D сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад задагӣ пусидагӣ умуман надорад ҳамаш 100% камтар кор дорад гуфта илтимос беҳуда занг назанед мошин бошад қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша бошад гуфтаиста 25 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 188 000 рубл харидори аниқ бошад савдо кардан мешавад марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1992 дар кузуфи универсал рангаш бошад сафед объем мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика мошин яксола ҳуҷҷат дорад фақат заправка мекунӣ тамом ҳай мекунӣ мошин ягон камбудӣ надорад қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша бошад гуфтаиста 21 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 158 000 рубл марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад бародаро дастгирии моро фаромӯш накунед мо 2 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад хайр дӯстон.